Ассалому алайкум апо акое ки дар шаҳрҳои Россия қарор дорем ва дар Тоҷикистон қарор дорем. Барои шумо як хушхабар. Имрӯз сайти Agrichart боз кушода шид. Чӣ хеле ки бародаро медонед, ман худам се бор проверкаш кардам. Бо бародаро занг задан ки ака сайт гӯш дага ба ҳамин хотир проверка кардем. Ҳозираш дар айни ҳол имрӯз 12 март соати 16:16 ина бор дига бо нишон метавонам соат ина 16:16 12 март ина сайт кушодагия бародаро ки бовар намекунед, апое ки бовар намекунед, сайт ина кушодагия ба ҳамин хотир бародарое ки мисол дер карда буден ё пур карда натонистен, шумо дар айни ҳол вақте метавонед дроен озодона ба забони русӣ пур кунед ва апо акое ки пур карда наметавонед, илтимос мекунем ягон одами боваринок ки худтона биёвен дар пешон бишинен, ҳуҷҷатое ки лозимия дар кора бимонен ва хотире ки ман ҳама ҳуҷҷатое ки дар кор буд дар канали ютуб сёмка кардам. Баъзе ҳамаи одамое ки бисёр бахил дар русиё ҳам хабаркашӣ кардам, бо ҳам видеоро ман удалит кардам. Ба ҳамин хотира ки имконияти боша кадом ҳуҷҷатҳо дар кор мешавад, боз як бор дигар мекунем мемонам, шумо дар омада тамошо кунед ва ҳамон ҳуҷҷатҳои лозиматона дар пештон бигиред. Ва баъдан одамое ки пур мекунен, илтимос мекунам проверка кунед ҳуҷҷатҳои ҳамон бародароро, апора, мисол электронни пошташона бисёр пур мекунен, электронни пошташонда сабши намеояд, аз сабабе ки электронни пошташона хато менависанд ё ки логини паролшона хато менависанд. Ба ҳамин хотир ҳаматонда омад апо акое ки пур карда наметонен, ман номери ватсап дар ҳамин поён мемонам. Мақсад шумо метавонед дар ҳамон ҷо бинависен, хайр ҳастанд бародари пур мекунанд, ба пул пур мекунанд. Ба ҳамин хотир кадоме ки маро мефаҳмед дуруст ҳазор раҳмати калон, кадоме ки намефаҳмед худованд нигаҳбон. Фақат шумо дар ҳамон ҷо бинависен ки барои мисол заявка додан тамом аз талик одамо илтимос дар оҷа савол наст ки мара ғалат дидем ай сар бидром бо саволое ки дорем, ӯ дигар саволоро натен ки чор список мекунем. Ба ҳамин хотир фақат савол барои ҳамин заявка пур мекунем, заявка барои якум. Мисол бо ҳастад бародаре ки барои заявкаи курсноме пур кардан мисол занг мезанам, мо ӯодам пур мекунам, бисёри бародаро пур мекунанд. Мисол бо ҳамон байнда байндрояк шудагим да, масалан мегӯям ҳуҷҷатҳоро метавонед пур мекунанд, фами главни кори ако апо буд шава. Ба ҳамин хотир худованд ҳаматона нигаҳбон. Кадоме ки жиланкат бошад бинависен, ёрдам мекунам бачо. Агар ки мисол ягон боваринок одами хитон бошад, пӯст хай пур кунад, фақат проверка кунед ки хато пур накунад, чунки як бор заявка пур карда мешавад, проблемато нашава. Ва бисёри бародаро гуфтанд ки уже дар Екатеринбург дигар шаҳрҳо уже ҳамун визовой центр маҳкам шидестае, ҳозир главни Санкт Петербург, Москва мондагиай. Ва бародароро бисёро гуфтестанд ки предлагат кардестанд ки ай Тошкент боша, ай Турсия боша ё ки мақсад ай Тоҷикистон худаш ҳамун визовой центрро бигиранд. Ба ҳамин хотир ин саволоро ҳозир натен, фақат заявкаро успед кунед, пур кунед. Иншоллоҳ ки вақт шид бо ҳамин хел оста видео карда фаҳмондан мегирам. Бародаро ки курсномерам пур карда наметавонем, бинависен дар ватсап, иншоллоҳ ҳастанд апо акое ки пур мекунанд, метавонанд ба пул лекин пул мекунанд. Ҳаматонда омад, худоҷон ҳаматон бигзарен. Ягон саволи нофаҳмо боша, ягон гапи нофаҳмо боша, ҳаматон бахшиш мепурсам. Фақат ҳаракат кунед, пур кунед, чунки як варианта, як вақта ай даст натенша. Чунки оз мо намедонем ки ин рӯз ҳамин рӯз маҳкам мекунанд, мумкин одаме ки дар коришона мегиранд, ё ки бегаҳ маҳкам мекунанд, ё ки 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас. Худованд нигаҳбон, ҳаматон худоҷон бигзарен.